дар шаҳри Хуҷанд давоми 4 рӯз пайҳам ду бародарро ба хок супурданд. Исломҷон Қосимов ҳамагӣ 43 сол ва Бобоҷон Қосимов 47 сол доштанд. Маъмур Юсуфзод, сухангӯи раиси шаҳри Хуҷанд, марги ин ду бародарро талаффути сангину нобаҳангом барои сулолаи маъруфи Қосимовҳо донистааст. Ду нафар фарзандони нобиғаи давру замон, сарсупурдаи давлату миллат, собиқадори вазорати корҳои дохилӣ Обид Қосимов, Бобоҷон Қосимов ва Исломҷон Қосимов, ҷавонмардони асил, меҳрубону ғамхор, тимсоли ҳақиқату адолат бар асари беморӣ давоми 4 рӯз ин дунёро барои ҳамешагӣ тарк намуданд, гуфтааст маъмури Юсуфзод. Марги пайҳами ду фарзанд на фақат падари ғамзадаи онҳо, собиқадори милитсия Обид Қосимовро ғарқи мотаму андӯҳ кард, балки якбора ҷавонмарг шудани ду бародар ҳатто онҳоеро ҳам ки Исломҷону Бобоҷонро мешинохтанд андӯҳгину дилреш кардааст. Марг аввал ҷони фарзанди хурдии Обид Қосимов Исломҷонро гирифт ки соҳибкор буд. Баъди 4 рӯз бародари калонии ӯ Бобоҷон Қосимов ки касби падарро интихоб карда дар мақомоти милитсия кор мекард, аз олам даргузаштааст. Ин ва дигар матолиби ҷолибу хонданиро дар сомонаи пресс-тиҷӣ мутолиа намоед.